ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравӣ канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд, ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. ин реклама нест дӯстон, ин тавсияи мо ба шумо аст. чунки агар шумо аз ин мағоза ягон либос харида аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед, пас онҳо шуморо боз бепул ҳиҷома мекунанд. барои ин чиз худи ма кафолат медиҳам, ки шуморо ҳиҷомаи бепул мекунанд. агар ки аз номи канали Паҳлавон гап занед, шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм канали онҳо бинед ва чизе ки ба шумо маъқул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрепитшуда. 14-ум рақами рейтинги вазни сабуки UFC Дрю Добер фикрҳои худро оиди муҳориба бо ситораи нави UFC Пэдди Пимблет баён кард. ин муҳорибаи шавқовар аст. фикр мекунам ки одамон мехоҳанд ки ман ба чеҳраи Пэдди зарба занам ва истодагарии ливерпулии ӯро санҷам. аммо ҳозир ҳамаи кор аз ӯ вобаста аст. ман тайёрам ки бо любой рақиб муҳориба гузаронам, аммо чунин рақиби машҳур бошад бо ҷону дил. лекин ҳозир қарор дар дасти ӯст. ман розигии худро барои ин муҳориба додагиам ва ман барои ин муҳориба тайёрам, дар кадом вақте ки набошад. ҳозир мо танҳо қарори ӯро интизорем, гуфтааст Добер. хотиррасон мекунем ки аз рӯи овозаҳои UFC муҳорибаи Дрю Добер ва Пэдди Пимблетро рӯзи 6 май дар турнири UFC 288 ташкил кардан мехоҳанд ва чӣ гуна ки мебинем худи Добер ин чизро таздиқ карда розигии худро барои ин муҳориба додааст. акнун розигии Пэдди мондааст. бояд гуфт ки Дрю Добер дар охирон муҳорибаи худ Боби Гринро ба нокаут равон карда ғалаба ба даст оварда буд. ана Пэдди Пимблет бошад дар охирон муҳорибаи худ дар турнири UFC 282 дар муҳорибаи наздик зидди Ҷаред Гордон бо як азобу машаққат бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. ҳамчунин шаби гузашта Нурулло Алиев дар Твиттер ба Пэдди Пимблет визов дода ба президенти UFC Дана Вайт ва матчмекери UFC Шон Шелби муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. оиди муҳорибаи ман бо Пэдди чӣ фикр дорен? рафтем UFC, Шон Шелби, Дана Вайт, навиштааст Алиев. ва дигар варзигари тоҷик Муин Ғафуров ин суханҳои Нурулло Алиевро дастгирӣ карда навишт ки Пэдди муҳорибаи осон барои Нурулло мешавад. акнун интизори ҷавоби Пэдди мешавем. ба фикри шумо Пэдди Пимблет ба Нурулло Алиев ҷавоб медиҳад ё не? метавонед дар комментария фикрҳоятонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. аллакай шаби 4 ба 5 март турнири калони UFC 285 баргузор мегардад, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ ва якчанд муҳорибаҳои рейтингӣ баргузор мегардад. аз он ҷумла дебюти варзигари тоҷик Луиқ Раҷабов. муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни Ҷон Ҷонс ва Сирил Ган хоҳад шуд ва имрӯз хабар баромад ки Сергей Павлович ҷангвари эҳтиётӣ дар ин муҳориба мешавад ва агар ки Ҷонс ё ин ки Ган ба муҳориба баромада натавонанд, пас ба ҷои онҳо Павлович мебарояд. дуюм муҳорибаи унвонии ин турнир боша муҳориба байни занҳо чемпионка Валентина Шевченко ва довталаб Алекса Грассо хоҳад шуд. сеюм муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни Ҷефф Нил ва Шавқат Раҳмонов. муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Матеуш Гамрот ва Ҷалин Тернер. муҳориба дар вазни миёна байни ситораи нави UFC Бон Никал ва Ҷейми Пикет. Коди Гарбранд зидди Тревин Ҷонс. Дерек Брансон зидди Дрюкс Дюплеси ва муҳориба дар вазни сабук байни ду дебютанти UFC Луиқ Раҷабов ва Эстебан Рибович. ҳамаи ин муҳорибаҳои номбаршуда шаби 4 ба 5 март баргузор мегардад ва ба шумо тавсия медиҳем ки ин муҳорибаҳоро тамошо кунед, чунки ҳамаи ин муҳорибаҳо ваъда медиҳанд ки беҳтарин муҳорибаҳо шаванд ва аз ҳама муҳорибаи муҳим барои мо ин албатта ки муҳорибаи Луиқ Раҷабов аст. Луиқ Раҷабов варзигари тоҷик бо рекорди 16-4 зидди варзигари аргентинӣ бебох Эстебан Рибович бо рекорди 11-0. ин муҳориба ваъда медиҳад ки яке аз беҳтарин муҳорибаҳо дар ин турнир шавад, чунки ҳамаи мо шумо медонем ки Луиқ Раҷабов ҷангвари дурахшон аст ва ҳамаи муҳорибаҳои ӯ хеле дурахшон мегузаранд ва ин чизро низ оиди рақиби ӯ гуфта мешавад. Эстебан Рибович ҷангвари ҷавони 26-солаи бебох буда гуруснаи визовҳои нав аст ва ӯ ҳамаи муҳорибаҳои худро 100% фавран ба анҷом расондааст. ӯ 11 ғалабаи худро фавран ба даст овардааст, яъне ягон муҳорибаи ӯ то қарори доваро рафтагӣ нест. 6 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 5 ғалабаи дигар бо тариқи сабмишн. чӣ гуна ки фаҳмиден ӯ ҷангвари ҳаматарафа аст. ҳамчунин бояд қайд кард ки Луиқ Раҷабов ин муҳорибаро як ҳафта пеш аз турнир қабул кард
мо ба варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов дар ин муҳориба бурборӣ хоҳонем ва биён якҷоя ӯро дар зери ин навор дастгирӣ мекунем дӯстон. Агар дар ҳамин навор 7000 лайк ҷамъ шава, мо навор оиди тарафҳои сахт ва сусти Лоиқ ва рақиби ӯ карда прогнози худро дар муҳорибаи онҳо медиҳем. Барои ҳамин дӯстон лайкҳои худро дариқ надорен. То боздид хонобуду сарбаланд бошен.